Салому алейкум, бародаро, хуш омадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайкам мезанем, подписаться фаромӯш намокунем. Ҳами Ҳоҷи Холанда якта ҳавли фурӯшӣ омадааст. Мана, тамошо кунтон, бародаро, то охирша, лайку подписаться фаромӯш накунтон. Мана, ин ҷои дарвозахонашон, ҳоли дарвозахонашон диги не, бародаро. Мана, як тарафаш девор, мана ин маҳалла кӯшта омдагӣ ҳама. Мана, тамошо кунтон, маҳаллаҳо ҳама кӯшта омдагӣ. Ҷоҳои нав, об, свет, дар хона мобайнаш даллез, хонашай, чӯбҳои фасонки поштагӣ ҳама ҷиҳата, ҳавзи калонашонай. Мана, ду тараф девол пурра. Мана хонаҳошон. Ҳаштаги ниҳолию болош арақи чӯбҳои зӯр ки кардаги, болош тунука поштагӣ тайёр. Мана, як дар дига хона иловашба фундаментча рехта мондагӣ. Мана, бинитон, бародарҷоно, ин дар маҳаллаи Сомон, бародаро. Сомон ба 8 сотиқ ҳавли худаш. Фундаменти ин тарафашам рехта мондагӣ, ду тарафаш ҳисоби се тарафаш маҳкам, як тарафаша фундаментча рехта мондагӣ. Хай, Ҳоҷи Холо худашон набудам, вай накардам. Девол кардагӣ, ҳеч ки шиштагӣ не. Мана, ман аку отрезаш бошам, чӯбоша нишон медиҳам. Чӯбош ҳамаш бениҳоят шароити нағзанда, хонаҳош ҳама ҷоша сохтагӣ, фақат пол кардан дар кор, тамом. Дару терезаош ҳамаш ҳай. Чӯбош васта ҷуфт, хел чёрный потолок не, ҳамаш васта ҷуфт. Мана, атрофи кӯчавам пластики ва оинакҳои мондагӣ, тирезаҳоя. Фақат пол кардан дар кор, халос, бародаро. Документҳо 100%, номери хола болонгиш, номери хола поинангиш 47 00 26 ман ва холамро телефон кунтон, холам ки савдо кунтон, вай набаъдорам манба телефон кунтон, бародарҷоно. Свет, об ҳай, нархаш экранандам ҳай, бародаро, 350 000 сомон, арзон мешавад. Ҳавз, девор гирдош ҳамаш блокӣ, об ҳай, свет ҳай, ҳамаш ҳай, бародарҷоно. Харидори аниқ бошанд, холаба телефон кунтон, Ҳоҷи Хола мебардоранд, ҷавоб медиҳанд албатта ҳаматонба. Барои дастгириятон якҷаҳон ташаккур, бародарҷоно.